салом мухлисони барса. дирӯз дар майдони худ дастаи дузлугштаи мо бо Гранада бозӣ дошт. бадбахтона мо се холе ки чун обу ҳаво ба мо зарур буд соҳиб шуда натавонистем, вале ҳар касе ки бозиро тамошо кард медонад ки хушбахтона бозиро бо бохт анҷом надодему ақаллан соҳиби як хол гаштем. бо Роналд Куман марги тикитака услуби бозии ба Барселона хос рӯ ба марг аст. Куманро фақат як кор мондааст, сарашро чаптарош кал кунаду худро Зейниддин Зидан пиндошта бо партофтои ҳавоияш ба натиҷаҳои назаррас ноил шавад. Аз кай боз Барселона дар як бозӣ 54 партофти ҳавоӣ анҷом медиҳад. ҳамагӣ 2 партофти дигар мекардан рекорди нави таърихи Барселона оид ба партофтои ҳавоӣ дар як бозӣ мешуд. Барселона ба Реал Мадрид мубаддал шудан дорад ё ки Куман Люк де Йонги дарахти Арару Бенземаву Каутинору Роналдо тасаввур дорад ки аз канори чапу рост ба онҳо партоф мекунаду онҳо бо сар гол мезананд. Дар тамоми таърихи Барселона ин аввалин мавсиме аст ки ягон дастаи Ла Лига аз Барселона ҳарос надорад ва чӣ гуна ки хоҳад бозиашро нишон медиҳад. Имрӯз мо дар ин мавзӯъ пурратар гап мезанем. Дар ягон ҷо баъз ушнед мо бошад сар мекунем. ин ҳафта тамоман моро иди футболӣ интизор аст, зеро ягон рӯз дам нагирифта ҳар рӯз футбол мешавад. Барселона бошад бозии навбатии худро рӯзи 23 бар зидди Кадис мегузаронад. Аммо имрӯз низ рақобатҳо хело шавқворанд. барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо дӯстони мо аз 1х коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. ҳамчунин агар шумо дар вақти регистратсия дар ҷои промокод барсатиҷӣ нависед, дар ҳисоботон ҳамчун бонус $100 мегузарад. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. шурӯъ мекунем аз ҳайати асосии даста. дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарони марказӣ Гарсия ва Араухо, аз канори чап Балде, аз канори рост Дест, ним муҳофизатгарон Роберто, Серхио Бускетс ва Френки де Йонг, ҳуҷумкунандагон Демир, Депай ва Каутиньо. аллакай дар дақиқаи дуюми бозӣ футболбозони Гранада аз канори рости хатти дифои Барса ҳуҷум намуда муҳофизатгари Гранада Серхио Эскудеро шарм надошта Серхио Бускетси капитани мӯйсафеди нафақахӯри моро озодона фиреб дода аз пеши даҳани Гарсия сарашро бардошта ба ҳамдастааш Дуарте ки аз Френки де Йонг дур мондаву азоби танҳоӣ мекашид озодона партоф намуд. дарвозабони мо Тер Штеген бо Френки де Йонг аз тамошои голи Гранада ҳаловат бурда қариб ки кафкӯбӣ мезаданд, аммо сад афсӯс ки онҳо мухлис неву бозингаранд ва ҳуқуқи дар майдон ба рақиб кафкӯбӣ заданро надоранд. дар дақиқаи 11 бозӣ ҳамлаи хатарноке карданд футболбозони Барселона, не бозам Гранада ки қариб бо гол анҷом ёфт. аз канори рости хатти дифои Барса ҳамлагар Матчис ба осонӣ муҳофизатгари моро фиреб дода ба маркази ҷаримагоҳи Барселона партоф мекунад ва туп ба замин нарасида капитани Гранада Молина дар пеши 2 тамошобини мо ба сӯи дарвозаи Тер Штеген зарба мезанад, вале камтар болотар аз нишон. дар дақиқаи 45 қисми якум муҳофизатгар Араухо баъди ҷаҳиши моҳиронааш аз байни бозингарони рақиб бо сар зарба зад ва қариб буд ки ҳисои бозиро баробар мекард, аммо дарвозабони рақиб Масимиано маҳорати олӣ нишон дад, тупро ба зарбаи кунҷӣ равон сохт. бо замон Араухо дар дақиқаи 55 бозӣ баъди партоф аз зарбаи кунҷӣ ҷониби дарвозаи Максимиано зарба зад, вале каме дуртар аз дарвоза. баъди як голи задаи Гранада аз партофти ҳавоӣ қариб тамоми бозӣ Барселона фақат партоф анҷом додаасту аз 54 партофташ ҳамагӣ 14 тои онҳо дақиқ буданду бас. дар қисми дуввуми бозӣ Роналд Куман Люк де Йонгро ба майдон баровард ки шояд партофторо ӯ бо қадди дарозаш бо гол анҷом медиҳад, вале барои бо сар гол задан на танҳо қадди дароз ақл ҳам лозим аст ки дар де Йонг инро мо тамоман мушоҳида карда наметавонем, мисли сармураббияш албатта. илова бар ин Жерар Пике вориди майдон гашт, ҳамчун бовар намекунед ҳамлагари марказӣ. дар дақиқаи 79 бозӣ баъд аз партофти Мемфис Депай аз зарбаи кунҷӣ туп рост ба Люк де Йонги калазан равон мешавад ки ҳамагӣ 1 метр дуртар аз дарвоза қарор дорад ва ягон муҳофизатгар ба ӯ монеъ шуда наметавонад. чӣ қадр ки аз ӯ интизорем, Люк де Йонг чунон сарашро хам кард ки Депай гӯё гири 32-ро ба ӯ партоф кардааст ва туп ба сари де Йонг бархӯрда болотар аз дарвоза равон шуд. хушбахтона дар дақиқаи 89 бозӣ мӯъҷиза рух доду ногаҳон дар маркази ҷаримагоҳи рақиб Жерар Пике тупро соҳиб гашта ба канори рост ба Гави ҷавон пас дод ки дар натиҷа Гави партофти ҳавоӣ ба Араухо карду билохира ӯ бо сараш тупро вориди дарвоза намуд. ҳамин тавр бозӣ 1-1 мусовӣ хотима ёфт.
Рональд Куманро ҳушдор доданд ки амаги 4 бозии дигар таҳаммул мекунем ва агар натиҷа надодӣ чораи ҷуз истеъфо надорӣ. Бозӣ бо Гранада беҳтарин бозӣ барои натиҷа додан буд, зеро бозингарон аллакай истироҳат карданду бо қувваи нав дар камно назди мухлисони худ бо ангезаи ғалаба ба майдон меоянд. Вале аллакай дар дақиқаи дуюми бозӣ баъди ду партофти ҳавоии Гранада мо аллакай гол сар додем. Гранада дар мавсими имсола ягон ғалаба ҳатто надошт ва дар 4 бозӣ 2 гол задаву 7 гол сар дода буд. Куман чӣ хеле ки одат кардаем ба баҳонаҳои ӯ, ҳечи ки набошад мегӯяд ки алаф баланд буд ё ки нури офтоб халал расонд ва мо натиҷа дода натавонистем. Вале ман ягона мураббие мебошам ки Барселона бо ман ояндадор аст. Аллакай баъди бозии Куман иброз намуд ки Барса бозии хуб нишон дод. Афсус ки танҳо дар охири бозӣ ҳисобро баробар намудем. Ҳатто ҳайрон намешавем ба гуфтаҳои Куман, зеро дигар ягон сухане намондааст ки дар бораи беории ӯ нагуфта бошем. Фақат ҳаминро гуфтаниам ки то ғолибиятҳои ояндаи Барселона чандор соябони сари Куман боқӣ мемонад. Аммо шумо дӯстон рӯ афзода нашавед. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар панои Аллоҳ. Дӯстон, қариб 1 сол мешавад ки мо бо ширкати Азия Маркет ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати Азия Маркет метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. Дору барои доғи рӯ ва пӯсти бадан, барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ, барои дароз кардани муҳлати ҳамхӯбагӣ, барои рӯши мӯи сарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати Азия Маркет дастрас кунед. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда даромада занг занед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ба саҳифаи Азия Маркет даромада дар вақти харидорӣ кардани доруҳо промокоди Гаировро истифода баред. Ссылкаи саҳифаи Азия Маркет дар описаниyaи ин видео.